Ассалому алайкум мухлисони канали Мамруазия. Имрӯз якшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ. Дар видео сиёмка кардем қои калону майда, гусалачо, гусалабуқа, ғунаҷин, говҳои буғуз, говҳои гусаладор, ширдор, қатъи телефон номерош. Видеора ҳама ҷоша тамошо кунед. Иншоаллоҳ чӣ хеле мол бухорам, хеле мола меёвед. Кадоме ки дар канали мо меҳмон аст, ба канал обуна шавед ва лайкам фаромӯш накунед. Комментарий ҳатман ягон фикри худона бинависед. Оиди камбудия, оиди нарху навой чизе боша бинависед. Хулос барама тамошо кунед. рафтем. Маккаи давлат буқа харидам. Чанд харидан ира? 53. Буқаи сияи хушрӯ мана. 53 харидан. Сума ҳисоб кардеста. Акаи давлат. Ягон чӣ бугӯ охи тамошо бинада. Хоб мана буқаи пародаи российский. Айлинобод овардагиай. 16000 пуста муомила дора, бозор 15000 када. Yes. Қай навбати мо мана. Ҷои пулгириш 12000. Бозор 11.5 када 500 сомон дар байнда. Моли надодаст. Мана моли навбати мо буқаи 1 сола будааст. Қай зотор 8.5 гуфтеста бозор 7.500 кадагиай надодаст. Қай ояндадор молик ҷай Чилику Дӯстӣ. Хоб мана молҳои навбатимон ғуноҷин ҳардушам фарбе кадаги тамом 51 када 55 ира 55 кадай онаи шикал савдо шидай 61.5 а 61.5 савдо шидай ҳам фарбе ҳам ё шаёли ягонта гусала кадаги нест қародашам созай 61.5 савдо шидай. Хоб мана моли навбатимон буқаи тарғел 1 солаву 3 моҳ будааст. Ба гуфти соҳибаш 10,000 гуфтеста будай бо муомила доштааст. Бозор ҳоли ҳичи нарх накарdaa. Хоб мана моли навбатимон гови буғуз будааст. 3 моҳ гуфтена 3 моҳ буғуз дуюм гусалашта 6.500 гуфтеста муомила дора. Бозор то 5.500 кадааст. 6.5 кадагиша худон чанд гуфтед? 7.5 7.5 гуфтеста ба 6.5 бозор када. моли куҷа ака? Участка хабадиём. Телефон номерам мемонед? Телефон номер. Телефон номер. Гап занак. Барои чӣ? Харидор мебурай охи. Хай яке наравада 882 08 68 08 харидоро боша марҳамат мола участки қабадим. Хоб мана моли навбатимон гови гусаладо сеюм гусалаш ғуноҷин будааст. Шириш чанд қай? 6 литр як рӯзда 6 литр 13.5 гуфтия? Не 11.5 бо савдо мешава. Чанд кад бозор? 10,500 бозор нарх кадаги. Хоб телефон номер бите 938 20 80 30. Адрес куҷо? Участкаи айни Калхозобота. Харидоро боша марҳамат. Телефон номер дарои экран. Хоб мана моли навбатимон сеюм гусалаш будааст. моли карпашир чанд ка як рӯзда 8 литр саҳар бегам як рӯзда 8 литр шир нархаш 12000 бо савдо дора. Бозор чанд кадака? 10,000 бозор нарх кадагия. Хоб мана моли навбатимон гови калон
Карпат 8000 гуфтестай муомила дора. Бозор 700 кадестай мега, вале савдо рафтестай розӣ шидагӣ нест. Сета гусала кадагия мегас 4 мушта 6 моҳай 5 моҳа буғыз будааст. хоб мона моли навбатимон ғуноҷини фарбе 5500 гуфтестай муомила дора. Бозор 49 кадагия 4900. ғуноҷини фарбе ҳам гӯшта мешава, ҳам молда. хоб мона молҳои навбатимон дута буқаи калон средни барои кунҷоратӣ бастанда. хоб 7000 гуфтестай муомила дора. Бозор ҳар душа якҷоя таи 12 рафтестай 12700 12600 бозор кадестай ба пора ҳар душа якҷоя. ира чанд кад бозор? ира чанд кадестай бозор? мана буқаи навбатимон бинен оз нарша мепурсем. чанд кад ира брат? 56 бозор када. хоб мана буқачаи навбатимон 6 моҳ буқачаи Карпат будааст. 57 гуфтестай муомила дора. Бозор 5000 кад мега, рост боша мана яка 4000 кадестай ами гусалачара. хоб мана моли навбатимон буқача буқачаи ёш 38 39 37 ам кадестай мега. бозор худаш 4.5 гуфтестай. на ҳоҷӣ моли куҷа ҳоҷӣ? моли колхози лели. хоб мана буқаи навбатимон буқаи харобтар. буқаи харобтару неки калон мешидаги мол 45 гуфтестай муомила дора. бозор 38 39 35 ам кадагия саҳар 45 кад мега. бозор даромаданда надода аку бахши нархта намекуна дига. хоб мана қайчаи навбатимон қайчаи ёш нархаш 35 бо савдо мешидааст. бозор саҳар 3.5 кадагия. ҳозир чанд кадестай ира? ҳозир 32 33 кадестай. 33. хоб ина амраи наванги буқа шам 35 гуфтестай муомила дора. чанд кад бозор? 33. шам ҳар шам 33 кадай 33 надода созирашта саҳар 35 кадагия наванги сафеда. мана моли навбатимон ғуноҷини зотӣ нарша 4000 гуфтестай муомила дора. бозор саҳар 33 кадагия. нечи қилди баланд? 34 ам када. 34 ам када баландаш 33 кадагия 34 кадагия. ғуноҷини ояндадор. хоб мана моли навбатимон буқачаи ёш чанд моҳаин? 5 моҳа буқача будааст. 3000 гуфтестай муомила дора. бозор 25 кадагия надодааст. ягон суб хушк наметия. хоб мана молҳои навбатимон буқачаи ёш қанчадан диҳафт була? биштан 35 гуфтестай муомила дора. бозор қанчадан қилая? чундан сора каттанча мана ҳозир қолаем чундан 3000 пурсидестай бозор
Har sesham yang joya. Mol xeyla фромадагай нарх. Agar mol xar boshing, hozir bixaring. Ayni vaqtda. Ular qanchadan? Ular 3,5 dan ekan. Bunajimi 9? 9 ha? Nechidan qildi bozor? Bozor 3 dan ha. Nosham 35 budast. Tab qacha. Bozor 3000 pursida istamagan. Моли навбатимон qacha. Qachoi пародаш соз. 4500 гуфтестай муомила дора, бозор 4000 кад мега. Муддата буқачаи ёш 35 гуфтестай муомила дора, бозор 32 када 3200 бозор пурсида истай мега. Муддата буқача Bu qanchaga sotildi? 3? 43? Ne, chilisi ne bu qacha savdo shid hozir. 4300. Har onaqa qiziqardi. Mana moli navbatimo. Bu qachai farodash soz 5000 guftesta muomila dora, bozor 4.5 kad mega. 4.5 dan nadida. Bunisi-chi? 5.5 budast 4700 bozor kursida istay mega ira. Dodar dehqonay mana. Xo'p, mana buqay navbatimon, buqay sredniy shkamish kalon. Baroy bastan 5000 gufteistay muomila dora, hozir bozor chand kadagi sham mepursin. Bozor qancha qildi buni? Bozor 4.5 pursidagi mega bozor. Xo'p, mana moli navbatimon buqachai karpat 55 gufteistay muomila dora, bozor 5000 kadar 5000 doli nadodas.